салому алейкум ва раҳматуллоҳ бародарон, падарон ва модарон. Мо алҳамдулиллоҳ ай МАСКВА ПАРИДЕМ ози аэропорти ДУБАЙ даем 1-2 соат шида инҷа даем бародаро. Иншааллоҳ худо хоҳад ягон 2 соат пас дига самолётмон ҳаракат мекунад тарафи Бангладеш. Иншааллоҳ биизнилла барои амиқа бародаро даҳақмон дуо кунед. Иншааллоҳ ман барои чи ака кӯтоҳ шумо дар видео кардастам ки ай ҳар як шайди ма бохабар бошед ки алҳамдулиллоҳ мо чӣ хел рафтаистем ва баъдан дар Бангладеш расидем ба ҳазур як видеои мекунем ки мисол бифаҳмонем ки мо дар ҳамин роҳ чи то ҳамин Бангладеш оли наомада чи мушкилиҳо дар сари мо зад дар аэропорти Дамадед ва иншааллоҳ ҳамаша дар пага Бангладеш да бирасем. иншааллоҳ мо шумода мерасонем. дар ҳаққи мо дуогӯ бошем бародаро, дар ҳаққи мо дуо мекунем. иншааллоҳ ҷазокаллоҳу хайран. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ина бародарҷона хати мо гирифте яш шеринаре қарамони аллоҳ бошен. дар ҳаққи мо илтимос дуо кунем ки мо соҳ саломат Бангладеш да бидроем. Салому алейкум ва раҳматуллоҳ.